салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳамеша Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳое ки дар Тоҷикистон аст. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо якум бор меҳмон аст, колокольчик қати лайк меҷихем, боди хатар видеонаворо тамошо мекунем. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёр интизор ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Тангена ки соли барӯшаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафур. Абиомоториш 1.3 литр мебошад, сӯзишвориш газа, коробка передачаш механика ки нархаш 25000 сомония, пробегаш 200,000 километр мебошад. мошин ҳамаҷо 100% мешини ҳариш мекунед. дӯстони азиз, агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Nexi Daiwo соли барӯишаш 1995 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Авиомоториш 1.5 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газа, коробка передачаш механика, нархаш 12900 сомония ки рангаш кабуд мебошад, кузаш сидан. мошин ҳамаҷош 100% ягон камбудӣ надорад, состояниш отличное, техосмотраш тамом шудагия, коробка передачаш нав кардагия. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм Lada Priora соли барӯишаш 2015 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Авиомоториш 1.8 литр мебошад, сӯзишвори бензина, коробка передачаш механика ки нархаш 53000 сомония. мошин ҳамаҷош 100% ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ нест, срочно фурӯхта мешавад. Сидени обогрев мебошад, кондитсионер 100% кор мекунад, состояниш отличное. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум Lexus Rex соли барӯишаш 2011 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Авиомоториш 2.7 литр мебошад, сӯзишвори бензина, коробка передачаш автоматика, нархаш 185000 сомония ки рангаш сиёҳ мебошад, салонаш кожа. мошин ҳамаҷош 100% ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ нест. дӯстони азиз, агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Daiwo Lanos соли барӯишаш 1996 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Душанбе. Авиомоториш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвори бензин, коробка передачаш механика, нархаш 8000 сомония ки кузаш сидан мебошад. мошин документош 1 сола мебошад, камтарак кор дорад. агар ки харидори аниқ бошед, занг занед, боз гап мезанед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум Hyundai Avanta соли барӯишаш 2011 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Авиомотори 1.6 литр мебошад, сӯзишвори бензина, коробка передачаш автоматика, нархаш 90000 сомония ки пробегаш 92000 километр, рангаш сиёҳ мебошад, кузаш сидан. мошин ҳамаҷош 100% ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад, ҳамаи наворода дорад. дӯстони азиз, бампер спортивни, обогрев сидени мебошад, кондитсионер 100% кор мекунад, старт стоп лук ҳамаш ҳаст. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум Toyota Corolla Versa соли барӯишаш 2008 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Авиомоториш 2.0 литр мебошад ки сӯзишвори бензин,
коробка передачаш автоматика нархаш 90000 сомония ки пробегаш 22800 км аст. рангаш сервисия, кузаш фургон. мошин ҳама ҷош 100% ягон ҷои задагӣ пӯсидагӣ надорад. агар харидори конкрет набошед бо айвагона бо муомила мекунем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум BMW Petiorka соли барӯшаш 1998 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар хуҷанд авиомотораш 2.0 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газа. коробка передачаш механика. нархаш 45000 сомония ки пробегаш 226000 км. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, ҳамаи наворада дорад. германский мошина. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. и дар видео лайкро фаромӯш накунед. и мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёр интизор ҳастед. нӯҳум Kia Optima соли барӯшаш 2013 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе. авиомоториш 2.0 литр мебошад. сӯзишвори бензин газа. коробка передачи автоматика. нархаш 72500 сомония ки рангаш сафед мебошад. кузаш сидан. мошин ҳама ҷош 100% ягон ҷои задагӣ пӯсидагӣ надорад. дӯстони азиз, таксида кор кардеса. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум Volkswagen Pasta соли барӯшаш 2003 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе. авиомоториш 1.8 литр мебошад. сӯзишвори бензин. коробка передачаш механика. нархаш 33000 сомония ки рангаш сервиси мебошад. кузаш сидан. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. задагӣ пӯсидагиам надорад. ҳуҷҷатош ҳастай 4 электропакет дорад. 4 баллони нави дигар дорад. қисса кӯтоҳ. мошин атлична. харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 11 Opel Astra G соли барӯшаш 2002 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе. авиомоториш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газа. коробка передачаш механика. нархаш 52000 сомония ки рангаш сиёҳ мебошад. кузаш хачибек. мошин ҳама ҷош 100% ягон ҷои задагӣ пӯсидагӣ надорад. дӯстони азиз, танировкаш қатъи ҳуҷҷатош 11 моҳи дигар сурок дорад. абагрес сидени мебошад. моториш инжектор мебошад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 12 Mercedes-Benz E-Class соли барӯшаш 2012 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе. авиомоториш 2 литр мебошад ки сӯзишвори дизел. коробка передачи автоматика. нархаш 185000 сомония ки пробегаш 99650 км. рангаш сафед аст. кузаш сидан мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.